ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. дар ягон ҷо нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар ба шумо дороҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. дороҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, риши мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар дороҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои даркории худро дастрас кунен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам дороҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунен. шаби гузашта дар Қазоқистон турнири Eagle FC 50 баргузор гардид ва дар ин турнир муҳориба барои камарбанди муваққатӣ вазни нимёна баргузор гардид ки ғолиби ин муҳориба рақиби навбатии чемпиони доимии бебохти тоҷик Самандар Муродов хоҳад шуд. барои камарбанди муваққатӣ ду топови ҷанговар Имомшафӣ Мухтаров ва Азамат Ҷикаев ҷангиданд ва ин муҳориба дар сеюм раунд бо тариқи нокаут ба анҷом расид. Имомшафӣ дар мобайни сеюм раунд бо зарбаи по ба бадани рақиб зада ӯро аз по афтонд ва ҳамин тариқ ғалаба ба даст оварда чемпиони муваққатии вазни нимёнаи Eagle FC шуд ва албатта ки ӯ баъди муҳориба дарҳол ба чемпиони доимии Самандар Муродов визов дод ва ҳамчунин ӯ варзигари чечен Ҳасан Халиевро ба муҳориба даъват кард. акнун дӯстон, расман саҳнаи муҳорибаи Самандар Муродов ва Имомшафӣ Мухтаровро интизор мешавем ва умедвор мешавем ки ба наздикӣ ташкилоти Eagle FC ин муҳорибаро расман эълон мекунанд. ҳамчунин дӯстон, дар ин турнир яке аз ҷанговарони дурахшони Eagle FC Узаир Абдураков баромад карда дар якум раунд рақиби худ Максим Коноваловро нафасгир карда беҳуш кард ва баъди чунин ғалабаи дурахшон Узаир ба Кевин Ли визов дод ва ҳамчунин гуфт ки хоҳиши бо Лоиқ Раҷабов ҷангиданро дорад. агар аз нуқтаи назари варзишӣ гирем, пас Лоиқ Раҷабов танҳо як муҳориба гузаронидааст. агар ки мо баромадҳои ӯро дар PFL ба назар нагирем, ӯ дар он ҷо бо муваффақ баромад кардааст, аммо дар ин лига дер боз шуд ки баромад мекунам ва ин панҷум муҳорибаи ма буд. ман 3 ғалабаи пайдарҳам дорам ва ман фикр мекунам ки ман аз ҳама зиёд сазоворам ки бо Кевин Ли муҳориба гузаронам. муҳорибаи унвонӣ дар вазни 74 килограмм. ман аллакай ба Кевин Ли визов додам. агар ки муҳорибаи Кевин Ли ва Лоиқ Раҷабов баргузор гарда, пас ман Лоиқ Раҷабовро ғолиб мебинам. фикр мекунам ки ӯ дар якум ё дуюм раунд ғолиб мешавад. ман бо Кевин Ли барои унвон ҷангидан мехоҳам, чунки ман боварӣ дорам ки ба ӯ муҳорибаи унвонӣ медиҳанд ва баъде ки ман камарбандро соҳиб шавам, пас бо Лоиқ Раҷабов меҷангам. аммо агар ки Лоиқ бо Кевин Ли ҷангида ғолиб шава, пас барои ман муҳориба бо Лоиқ Раҷабов шавқовар мешава, на ин ки Кевин Ли. Лоиқ Раҷабов ҳадафи нав мешава, гуфтааст Узаир. дӯстон, фикр мекунам ки айни замон дар ташкилоти Eagle FC дар вазни 74 килограмм ин 3 ҷанговар хеле машҳуранд ва мухлисони хеле зиёд доранд. ҳамчунин онҳо ҷанговарони хеле дурахшонанд ва қувваозмоии ин 3 варзигар бешубҳа хеле шавқовар хоҳад шуд. барои ҳамин интизор мешавем ки ташкилоти Eagle FC ба ин сегуна чӣ гуна муҳорибаҳо ташкил мекунанд. худи шумо дӯстон, Лоиқ Раҷабовро зидди кадоме аз онҳо дидан мехостед? зидди Кевин Ли ё ин ки зидди Узаир Абдураков? метавонед фикротонро дар комментария нависед. топови ҷангори вазни нимёна UFC Шавқат Раҳмонов оиди муҳорибаи Камару Усман ва Леон Эдвардс фикрояшро чунин баён кард. ҳар дуи ҷанговаро муҳорибаи хуби чемпионӣ нишон доданд. Леонро табрик мекунам. соли оянда ман барои ин камарбанд меҷангам, иншааллоҳ. насли нав омада истодааст, навиштааст Шавқат. ҳамчунин Конор Макгрегор низ фикрҳои худро оиди ин муҳориба баён кард. хайкик на он қадар баланд буд, танҳо ӯ худро ба роҳи марг равон кард. як тоаш барои худ роҳи ғалаба кушод, а дигараш боша роҳи марг. варзиши аҷоиб, чӣ гуна ин варзиш ба ман маъқул аст, навиштааст Макгрегор. дӯстон, худи шумо дар ин нокаут ҳайрон шудем ё ин ки не? шахсан ман ҳамаи муҳорибаҳоро то охирон сония тамошо мекунам, чунки чунин ҳолатҳо хеле зиёданд. вақте ки як ҷанговар ғолиб шуда истодааст, аммо дар охирон сония ва ё ин ки сонияҳо мағлуб мешавад. масалан Камару Усман, корейский зомби ва ё ин ки Магомед Анкалаев, ки дар муҳориба бо Пол Крейг дар охирон сония таслим шуд. танҳо тасаввур кунед дӯстон, то анҷоми муҳориба як сонияи дигар монда буд. ва дар ҳақиқат дӯстон, ин варзиш аҷоиб аст.
дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидоатонро нависед дар канали мо ҳатман обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.